ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони канали Саудо ТВ. ирӯз 21 марти соли 2024. ирӯза навор дорем. Volkswagen Golf дорем, Mercedes-Benz C-Class дорем, Opel Astra F дорем, Opel Astra G дорем, Toyota Camry дорем. хулас тико ҳам ҳастай. наворо чоткай бачида ба хотири шумо. навора дастгирӣ кинен, лайкора бизанен, подписатсия кинен. ҳами BMW зурибат Astra F ҳам ба хотири шумо мондагем бачаҳо. барои реклама ҳатман муроҷиат кинед. замин, хона, мошин, квартира, техника, аппарат, компютер, ҳамин чизе ки бо шумо рекламаш мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram фурӯхта метавем бачаҳо. ад души дастгирӣ мекунем, поделиться мекунем, подписатсия мекунем. хулас поддержка кинем бачаҳо. ҳамин дастгирӣ бисёр шава, иншоалло мо наворои ҷолиб мекунем ба хотири шумо. навора бо диққат гӯш кинен, маълумотро гӯш кинен. кадом мошини маъқул мешава, занг бизанен, соҳибашда барем бахарен. бовар дорам навор маъқултон мешава. салом алайкум дӯстони азиз. агар ба шумо регистрация лозим бошад дар городи Подольск 3 моҳа регистрация мекунам. акамон 7000 рубл. касе аз номи канали Саудо ТВ гап мезанад, бо арзон ҳам мекунад. рақамашон +7 3 тана толку WhatsApp шуна бачаҳо муроҷиат кинен, ёки +7 995 WhatsApp ёки телефони дастӣ. марамат занг бизанен, арзон мекунад аз номи канали Саудо ТВ. азиз акалар, силар агар регистрация керак bo'lsa, uchonlik registratsiya 7000 rubl. raqamlarim +7 999 толку WhatsApp, +7 995 WhatsApp или telefonlari. 3 oylik registratsiya 7000 rubl. город Подольскда. марамат муроҷиат qilinglar. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G аст ки дар ноҳияи Ёвон. солиш 99 бачаҳо. нархша 40000 сомон мегам, бо савдои хубам дорад. ҳолати балону созай, коробкаш механика, толка бензини холиқати ҳаракат мекунад. моториш 1.616 дӯстон. рақамҳои +7 904 WhatsApp доранд. дар WhatsAppшон муроҷиат ёки номерошон дар ҷо мондагием. дар экран мондаге. хулас мотор точка зур, аккумулятор зур, состояние балонош дуташ меган ки 50% дутайгаш навай. документ надора, ҳамин қаки кам будша бачаҳо. муроҷиат мекунен, маъқул боша. рақамҳои WhatsApp ахираш 5514. занг мезанед, аз номи канали Саудо ТВ маслиҳат мекунен. худохоҳад бо камтар арзонтон мекунам. фақат бачаҳо беҳуда занг назанед. навораи мара бо диққат гӯш кинен, маълумотро тамошо кинен, нигоҳ кинен. мақсад кадомаш маъқул мешава, баъд бигирен, занг бизанед, рақамҳои худошонда. бардор азиз, хабари муҳим. агар шумо Тинькофф карта заказ кинен, ҳамин рақамҳои +726 муроҷиат кинен. хубии Тинькофф карта меяе ки ба Тоҷикистон шумо дар тӯли як моҳ то 20000 рубл бе комиссия сум равон мекунен. касоне ки заказ мекунанд, якта сим-карта, якта чихол. агар аз номи канали Саудо ТВ гап занен, боз як наушники беспроводни 20 сум оварда шумода мерасонанд. марамат заказ кинен бачаҳо. хубиш ҳам меяе ки як моҳда шумо 20000 рубл бе комиссия сум равон мекунед. аз номи канали мо ҳатман нависен, наушник беспроводни шумода оварда мерасонанд бачаҳо. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia аст ки солиш 96. бачаҳое ки хоҳиш карден, мо пешниҳодш кардем. солиш 96, моториш 1.6, коробкаш механика, бензин ва газ, сӯзишориш 5 моҳа документ дора. дидестен худотон бо. нархша 18000 сум меган. дар ноҳияи Вахш, Қурғанда қарор дорад. 18000 сум нарх, боз муомила ҳам мекунанд. рақамҳои WhatsApp +7 929 занг мезанен. сабаби аслии рақамҳои ҳар як мошина гуфтаном бачаҳо ҳамияе ки рақамҳои худшона занг намезананда, барои реклама номер меонем, ҳамуда занг мезананд бисёр бачаҳо. ба ҳамин хотир рақамҳои худошонда занг мезананд бачаҳо. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 аст ки дар ноҳияи Хувалинг. нархша 10500 сомонӣ мегем, бо савдо ҳам мешавад. солиш 2003, коробкаш механика, гази бензин, документош бучдагай. рақамҳои 931 07 99 90 WhatsApp шунай муроҷиат кинен. ҳамин мошин дӯстон бо тамоми савола ҷавоб шай, ба гарантия шай. акамон зангир ба ҳамин хотир савдош кардестай. занг бизан маслиҳат ки солиш 2003, ноҳияи Хувалинг,
10500 сум. این نرخ просто نرخ ارزانه بچه. باور دارم که کسی میگیره پشیمون نمیشه. زنگ بزدم مصرف بگیرش. میگذاریم به چهارم ماشین فروشی. اوپل استرایف است که در کوزوفی خچیبک رو همجا باشین اگر تماشا کنیم. سالش 94 25000 سومونی میگن. و سودای خوبم داره. ناحیه واسه در قرار داره. گاز بنزین موتور 1.6 مکانیکا. رقمای 909 یا کی +7 910 واتساپ شونه زنگ میزنین مصرف میکنه. 94 سال 25000 سومونی. 4 بالون نو، سنتر زموک، مانیتور، ماگنیتوفون، داکومنتوش بوچتگی و سودای خوبم داره. 25000 سودا داره. حالت این ماشین دیدستن چخیلای همی حالت فروخته می شود. بهوده خلاص بچه زنگ نزنین مصرف کنین معقول باشه بگیرین شد. همین ماشینی که ما نوار کردیم 25000 سومونی. میگذاریم به پنجم ماشین فروشی. باز یک دونه اوپل استرایف است که در کوزوفی کاروان اونیورسال نی ماشینا. سالش 97 شهر وحدت در قرار دارد. 34000 سومونی با نرخ فروخته می شود. موتورش 1.6 коробкаш механика گاز بنزین. رقمای تلفن 96 11 آخرش. ماشین سوزای دروش الکترونی. موتور коробка ходовойш موتور коробка садфоиз. ягон айб надора. документоша нав кардагем. масъалаи утилизатсия гуфтагӣ нестам бачаҳо. хай бо занг мезанед рақами 901 1096 11 да маслиҳат мекунед. аки мега документ нав кардем может бит утилизатсия дошта боша бачаҳо. 97 солаш шаҳри ваҳдат 34000 сомонияй. дӯстони азиз, навори баъднаи мо хонаҳо мешавад. имрӯз мошино буд. ҳамин навораи мара пони тамошо кунед. ҳам хона ҳам мошин аддел навор кардем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. BMW 5 серияс аст ки солиш 97 сол. ноҳияи Ашта қарор дорад. BMW харо тамошо кунед. 60000 сомонӣ бо нарх. алиш вариантоша гуфтагӣ ҳастай мебинем меган. мақсад занг мезанен маслиҳат мекунем варианти алишира меган ки мешавад. гази бензин моториш 2.5 автоматика. мошин состоянии нағз ҳама наваратошша дорад. алишам мешавад. состоянии мошин хулоса хубай. беҳуда занг назанед. BMW харо маромат кунед. 97 сол ноҳияи Ашт 60000 сомонӣ. дискора бинен, краскаи мошина бинен. ака сади накунед бачаҳо BMW бо дигар ёфед. агар дар шумо хонаҳо, замино, мошино чизе бошад дӯстон, наворои амин наворода ахиришта ёки аввалаша номерои WhatsApp имо меёнем, занг занем маслиҳат мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. лайки чандама зада бошен ҳатман нависен ки ман лайки 10-ма, 15-ма, 200-ма задам. Toyota Camry мошини навбати мо. солаш 2005 шаҳри Душанбеда қарор дорад. 55000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мотори вагони задем меган, нав задем. состояниш зурай, краска сафедай. номерош падаркаҳай. бензини холӣ, моториш 2.4 автоматика бачо бо дигай. дискои зурзагӣ, балонош балонои корӣ. мотор коробка ходовой соз. алиши вариантора гуфтагӣ неста. 2005 сол соли Camry дар шаҳри Душанбе мошинча гаштестем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti аст ки ба хотири тамошобинош мо навориш кардем. бениҳоят мошин тоза, автоматика, моториш 1.6, 48000 сомонӣ бо сумми тоҷикӣ, савдо ҳам дора. солаш 2006
шаҳри Бухтар Қурғонтепада қарор дорад. 48000 газ бензин мотори 1.6 автоматай. рақамҳои 900 занг мезанед, маслиҳат мекунед. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин обични ласети нест бачаҳо, ласетиҳои зуруша меган. мотор коробка нав, 4 балони нав, андроид монитор, 4 та электропакет, дискҳои зур, краска тоза. состояние мошин просто бачаҳо бомба меган. 48000 сомонӣ, ласети оддӣ нест. ранги дутияй тамошо кунед бачаҳо, чӣ хелай асона хушвай. сумме доштам хадам мегирифта. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class ҳастае ки солаш 2001. Любителиёш ҳамҷо бошен агар тамошо кунед. 2001 сол шаҳри Душанбеда қарор дорад. ҳами Mercedes-а касе мехара бурд мекунад. 55000 сум. Бензин, газ, мотор 2.4 автоматика. рақамҳои 900, ахираш 6676 занг мезанем, маслиҳат мекунӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола документ. тонировка, мотори сечка 2.4 V6 задагӣ. ходовой 100%, мотор коробкашам 100% бачаҳо. ҳуҷҷати 1 сола, тонировка ҳам 1 сола дора бачаҳо. метавонед муроҷиат кунед бигиринша. ҳамин хел қайд кардан ки беҳуда занг назанен. состояние мошин чотка. 55000 бо савдо ҳам дорад. дидесен хитон мошин дар ҳолати хубае. чӣ хеле айрӯи вид дидесен хулас. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Volkswagen Golf ҳастае ки ба хотири подписчикҳо навориш кардем. солаш 2007 сол. шаҳри Хуҷанда қарор дорад. моториш 1.4 автоматика. Volkswagen Golfш меган 0700 номерош. рақамҳои соҳиби ҳамин мошин 928 4 та 5 та 5 1 та 7 та занг мезанем, маслиҳат мекунед. мега ки салом алайкум мошин хароб, мошин состояниш нағз, камрасход, кашишам зурай меган. документиш 5 моҳ мондагӣ, балоноша нав, краска тоза. ҳолати мошин хуб. 80000 сомонияй. камтар савдо мекунем, беҳуда занг назанем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico. рости беҳади бад хоҳиш кардам бачаҳо ки чанд навораи менависам дар комментария. состояние чотка намеём, ба ҳамин хотир намемонем бачаҳо. ҳамеша ба хаб кардем. 97 сол. ноҳияи шаҳри нав, 19000 сомонӣ. бензин, газ, мотор 08 механика. хай рақамош мондагиай. бениҳоят ҳолати хуби техникида меган. одамое ки кредит мегӯянд тоқа через банк беҳуда занг назанед. кредит намешавад. мақсад ба кредит масъалаша занг назанед. 19000 суми нақд бошад агар мақсад мефурӯшем. варианти алишира нагуфтан. хулас рақамҳои 978 09 06 00 занг мезанем, маслиҳат мекунем. бачакҳои азиз, номерои ма барои реклама дар рӯи экрани шумо. мошин, замин, хона, квартира чизе боша мо рекламаш мекунем. имо ватсап рақамҳои 931 07 99 90 ватсапи май. имо май муроҷиат кунед. бародари азиз, ҳамин наворда лайк бизад, дар канали ма подписатсия ки аддуши дастгирӣ ки дар рӯи экранатон мошини навай нигоҳ кунед. ин канали навай бидурен. ҳамин мошинча беҳад арзонай. аддуши подписатсия кунед. канал ба хотири шумо.